Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд соат пеш турнири UFC 286 ба анҷом расид, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Леон Эдвардс ва Довталаб Камару Усман шуд. ва дар ин навор мо барои шумо натиҷаи турнир, реаксияи Конор Макгрегор, Ислам Махачев, Муҳаммад Наимов, Колби Ковингтон ва Ҳамзат Чимаевро омода кардем ва ҳамчунин дар охири навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро бепул тамошо карда метавонед. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. барои шумо беҳтарин хабар, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз муҳорибаи ситораи нави UFC Муҳаммад Мокаев, ки ӯ дар муҳориба зидди варзигари бразилӣ Жафел Филио вохӯрд. ин муҳориба дар вазни 57 килограмм баргузор гардид ва дар охири сеюм раунд ба фоидаи Муҳаммад ба анҷом расид. дар охири сеюм раунд Филио пои Муҳаммадро ба усули хеле сахт гирифт, лекин Муҳаммад тоқат карда аз ин усул раҳоӣ ёфт ва баъд худаш рақибро ба усул гирифта ӯро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин гуна Муҳаммад Мокаев бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда рекорди худро 10-0 кард ва ин чорум ғалабаи ӯ дар ташкилоти UFC шуд. мо Муҳаммад ва мухлисони ӯро табрик мекунем. акнун мегузарем ба муҳорибаҳои асосии турнир. карди асосии турнирро муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Марвин Витори ва Роман Долидзе кушод. муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Марвин Витори бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. баъд муҳориба дар вазни нимёна байни ҳамдастаи Конор Макгрегор Гуннар Нелсон ва ҷанговари дурахшон Брайан Барбарена баргузор гардид ва ин муҳориба аллакай дар якум раунд ба фоидаи Гуннар Нелсон ба анҷом расид. ӯ дар охирон сонияҳои якум раунд дасти рақибро ба усул гирифта ӯро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна Гуннар Нелсон дар якум раунд бо тариқи армбар ғалаба ба даст овард. дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни ду ҷанговари дурахшони ҷаҳон Ҷастин Геҷи ва Рафаэл Физиев шуд ва ин муҳориба дар ҳақиқат муҳорибаи хеле дурахшон шуд ва Геҷи дар ин муҳориба нишон дод ки онҳо дар сатҳи дигаранд ва ҳамчунин исбот кард ки Физиев ҳоло барои чунин муҳорибаҳо омода нест. муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа бо қарори бисёри доваро Ҷастин Геҷи ғалаба ба даст оварда ғалабаҳои пайдарҳами Рафаэл Физиевро манъ кард. ҳамчунин муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳорибаи турнир шуд ва ба ҳар дуяшон $50,000 бонус доданд. мегузарем ба муҳорибаи асосии турнир. муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна сеюм муҳориба байни Леон Эдвардс ва Камару Усман. ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва Усман дар ин муҳориба ба худ монанд набуд ва хеле эҳтиётона меҷангид. аммо ин чизро фаҳмида мешавад, ӯ баъди нокаути хеле вазнин баргашт ва аз ҳамин сабаб эҳтиётона меҷангид. дар натиҷа доваро ғалабаро ба Леон Эдвардс доданд ва ҳамин гуна Леон Эдвардс камарбанди худро ҳимоя кард ва дар ин қуввозмоӣ нуқта гузошт. бояд қайд кард ки муҳорибаи наздик буд. ҳозир бошад дӯстон, реаксияи ҷанговарро пешкаши шумо мекунем ва оғоз мекунем аз реаксияи чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев. ман Леонро рақиби навбатии худ моҳи октябр дар Абу-Даби дидан мехоҳам. Колби Ковингтон: моҳи июл вомехӯрем Леон Эдвардс. Ҳамзат Чимаев: сайди ман, дигарон халал нарасонен. Муҳаммад Наимов: Камару Усман ҳоло ҳам беҳтарин ҷангори вазни нимёна дар ҳама замон. реаксияи Муҳаммад Наимов дар ғалабаи Ҷастин Геҷи: Ҷастин Геҷи, барои ту шодум бародар. реаксияи Конор Макгрегор дар ғалабаи Гуннар Нелсон: табрик Гуннар Нелсон, яке аз бузургтарин ҷанговароне ки ман шахсан бо ӯ шиносум, навиштааст Макгрегор. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. то боздид хонободу сарбаланд бошед.